Бародаро, салом алейкум. Нигоҳ кунед. Ана плитаи мечта. Именно сабабаш чие? Инами ягон чира датош каструл басуа лав хеле овша пур мекунӣ ку лав балав. Баъд оянда ана мехемеша. Ин толка заралаш. Ин мезана бо каструл ташкоф мекуна. Ду точка. Кӯшиш кунӣ ов нарезонӣ бародарҷон. Ина буд тени нав. Ҳозир мо ҳаме алиш мекунем. Бу соҳибаш краскаи чикадаги туҷики. Писака ё туҷики ва бояд хушрӯ шаки тоза кунӣ, баъд хай чӣ кунӣ меарза. Ана бараве бародарҷоноб ку якдуруша якҷоя мебинем. Чӣ аҳволда якҷоя мефаҳмем, мебинем. Ина дарани и болтви будай. Ҳамон нуктез гирифтем. Хай изменит мекунем инҷи гапне. Надиде? Переключатель ҳамон нав. Дараниши нехери кадаги. Сурат мегирам. Чиқс. Ина нигоҳ кунед. Ин главни якам, диден? Ина рафту на як. Главни ҳамия, инаи мобайнда места. Вақти чапанаш мекунӣ. Эдитай дигараш ҷошон фарқ надора ина эдитай дигар. Перемениян ино. Постоянниши намия. То что ана бад хайна чизо медура инҷа ҷаи белампочка кадаги будай. Ино дига белампочка боша ами дита ҷошон фарқ намекуна. Ҳеҷ ком. Мисол иша идаис меҷа, иша даис. Агар лампочка дошта ҳамиҷа желательно қати лампочка пайваст боша да ҳамиё бизани. Ай ҳардаш яташ. Дим лампочка инҷа мерава. Ин қакоре бародаро. Раҳмат барои дастгиритон.